агар ки онҳо мисол фавтанд, онҳоро ҳеҷ гоҳ ба рӯйхати фавтидагони коронавирус дохил намекунанд. Ба гуфтаи ин гурӯҳ инчунин шумораи фавтидагон метавонад ки аз 100 000 нафар зиёд бошад ва сироятёфтагон бошад қариб ба миллион расида бошад. Шаш донишҷӯи точике ки дар шаҳри Ухан таҳсил менамуданд, ба ватан баргардонида шуданд. Дар ҷумҳурии Точикистон 600 нафар аллакай дар карантин мебошанд. ассалому алайкум дӯстон, бародарон, бинандагони канали Оянда. Чиқаде ки худи шумо шоҳид ҳастед, дар интернет оиди беморие бо номи коронавирус бениҳоят ҳам маълумот ва видеоҳо бисёр гашта истодааст. Хоб дар видеои имрӯза ман мехостам оиди ин маълумоти ҳам аммо он чизеро ки дигарон гуфтанд, дигар бародарон гуфтанд, дигар блогерон гуфтанд, онро такрор накунам. Кӯшиш мекунам он маълумоти наве ки ман худам фаҳмидам мехостам ки ба саҳми шумо низ онро расонам. Хоб биёед гапро дароз намекунем, мавзӯъро яъне видеоро оғоз мекунем. Аввалин мартаба ин вирус соли 1965 ба хайд гирифта шудааст. Дар дунё зиёда аз 40 намуди коронавирус мавҷуд аст. Вирусҳо худ дорои клеткаҳо нестанд ва дар озодӣ зиндагӣ карда наметавонанд. Фақат метавонанд ки дар организми ҳайвонот ё ин ки одамон зиндагонӣ кунанд. Ва инчунин шумораашон дар организми инсон ё ҳайвон зиёд мекунанд. Яъне худашон қобилияти афзудан, афзоиш ва зиёдшавиро надоранд. ин вирусе ки айни замон пайдо шудааст, яке аз намояндагони оилаи вируси коронавирус мебошад ва номаш бошад NCOV 2019 мебошад. Лекин аввалин бор ҳангоме ки ин вирусро ба қайд гирифта буданд, ӯ қобилияти аз одам ба одам гузаштан надошт, фақат аз ҳайвон ба одам мегузашту халос. Аммо ин хусусиятро олимон мегӯянд ки дар раванди мутатсия ин вирус ба даст овардааст, яъне ки ҳамин хусусияти аз одам ба одам гузаштанро. ин вирус декабри соли 2019 дар шаҳри Ухани ҷумҳурии мардумии Чин, яъне дар Хитой пайдо шудааст. аз ҳамон ҷо яъне авҷ гирифтааст. сабаби паҳн гаштанро олимон дар ҳар роҳҳо вобаста медонанд. Як гурӯҳ барон ақиданд ки ин вирус дар натиҷаи реаксия ёфтани гӯшапарак бо мор ба вуҷуд омадааст. Яъне чӣ тавр? Мегӯянд ки мор гӯшапаракро хӯрдааст ва дар натиҷа шахси дигар ҳамин морро хӯрдааст ва гирифтори ин беморӣ шудааст ва ҳамин тавр ба дигарон ин беморӣ гузаштааст. гурӯҳи дигар барон ақидаанд ки ин беморӣ аз лабораторие ки дар шаҳри Ухан буд ва дар он ҷо вирусҳоро меомӯхтанд ва таҷрибаҳо мегузаронданд, аз он ҷо пайдо шудааст. боз як версияи дигараш ин аст ки ҳамин беморӣ аз бозоре ки дар шаҳри Ухан мавҷуд буд, ки дар он ҷо гӯшт ва маҳсулотҳои баҳрӣ ба фурӯш монда буданд, аз ин ҷо сар задааст ин беморӣ. айни замон барои фаҳмидани гирифторони чунин беморӣ байни давлатҳо дар фурудгоҳҳо тепловизорҳо гузошта шудааст, ки ҳарорати бадани одамонро месанҷанд ва шахсе ки ҳарорати баданаш 37 дараҷа бола аст, ӯро бурда муоина ва ташхис мегузаронанд. аз ин ҷо мефаҳманд ки гирифтори чунин беморӣ ҳаст ё ин ки нест. аммо ба фикри ман ин бефоида аст, зеро нафаре ки гирифтори чунин беморӣ аст метавонад бемории худро дар вуҷудаш яъне сироят ёфтаасту, аммо аз муддати 7 то 14 рӯз аз худ дараки надиҳад, ҳамчун одами солим дар байни ҷамъият гардад ва дар баробари ин дигаронро низ сироят кунад. чӣ қиле ки гуфтем, беморӣ нишонаҳои худро баъд аз 7-14 рӯз, яъне баъд маълум мешавад ки ҳамон нафар бемор аст, гирифтори чунин беморӣ аст. аммо дар ин муддат ӯ метавонад бисёриҳо сироят кунад. имрӯз 13 феврал тибқи маълумотҳои охироне ки санаи 12 феврал нашр гардидааст, вазорати тандурустии ҷумҳурии мардумии Чин нашр кардааст ки шумораи беморон ба 44653 нафар мерасад. дар тамоми дунё бошад шумораи беморон ва сироятёфтагон ба 6107 нафар мерасад. дар тӯли як шабонарӯз 242 нафар аз ин беморӣ фавтидаанд ва ҷамъоҷамъ шумораи нафароне ки аз ин беморӣ ба ҳалокат расидаанд, яъне то санаи 12 феврал ба 1363 нафар
расидааст ва инҷо шумораи сироятёфтагон ва беморон дар давлатҳои гуногуни ҷаҳон. ба ҳамаи инҳо нигоҳ накарда аллакай хуруҷи ин беморӣ ба гуфтаи олимон паст шуда истодааст, лекин ин доимӣ нест. Ба гуфтаи худи олимон метавонад ки боз ин беморӣ авҷ гирад. айни замон ваксина аз ин намуди вирус мавҷуд нест ва баъд аз 4 ё 5 моҳ ваксинаи ин бемориро таҷриба гузаронданашро шурӯъ мекунад. аллакай 4846 нафар гирифторони ин беморӣ шифо ёфтанд, табобат ёфтанд, яъне сиҳат шуданд. гарчанде ки ин гуна ҳам бошад, шояд баъзеҳо хоҳанд донанд ки агар ки ваксина набошад чӣ гуна одамон шифо ёфтанд. бисёр аз бемориҳо, мисол бемориҳое ки бо вирус алоқаманд ҳастанд, ба мисоли зуком, ҳангоме ки ба организм ворид мешавад, аллакай нишонаҳои худро мегузорад, яъне аллакай худро маълум месозад ва бисёриҳо зуд аз пайи табобат мешаванд ва бо ҳамин сабаб ҳам шифо меёбанд. аммо ин беморӣ, ин намуди вирус дар зинаҳои охир худро маълум месозад. инчунин он шахсоне ки аз ин беморӣ фавтиданд, ин он нафароне мебошанд ки худашон гирифтори ягон намуд беморӣ ҳастанд, иммунитети заиф доранд ё ин ки сину солашон зиёда аст, 50-60 аст. ҳамон нафаронро, қисми зиёди фавтидагонро яъне ташкил медиҳанд. ба ҳамаи ин маълумотҳо нигоҳ накарда, боз нафароне ҳам ҳастанд ки ба ин маълумотҳо боварӣ надоранд ва мегӯянд ки давлатҳои коммунистӣ ягон вақт ҳақиқатро намебароранд, ошкор намекунанд ва шумораҳои ин беморӣ ҳам бениҳоят, нафароне ки гирифтори ин беморӣ ҳастанд ва фавтидагон низ бениҳоят зиёд ҳастанд. айни замон дунё ба ду гурӯҳ ҷудо шудааст. ба гуфтаи яке аз гурӯҳ меарзад ки ҳар чизҳоро овоза кард ва чизҳои бар дурӯғ гуфт, ва ба ақидаи дигар гурӯҳ бошад, он нафаронеро ки барои сироят ёфтанашон шубҳа мекунанд, яъне шубҳа доранд ки онҳо сироят ёфтанд, агар ки онҳо мисол фавтанд, онҳоро ҳеҷ гоҳ ба рӯйхати фавтидагони коронавирус дохил намекунанд. инчунин ба ақидаи онҳо ҳитои на ҳама вақт сарҳадҳои худро мебандад ва тиҷоратҳояшро бо дигар давлатҳо қатъ мекунаду шаҳрро ба карантин мешинонад, дар он шаҳр карантин эълон мекунад. ба гуфтаи ин гурӯҳ инчунин шумораи фавтидагон метавонад ки аз 100 000 нафар зиёд бошад ва сироятёфтагон бошад қариб ба миллион расида бошад. хабарҳо аз точикистон. субҳи 11 феврал аллакай 46 донишҷӯи точике ки дар шаҳри Ухан таҳсил менамуданд, ба ватан баргардонида шуданд, эвакуатсия карда шуданд, яъне тариқи ширкати ҳавопаймоии ватании Сомонай. айни замон онҳо дар минтақаи варзоб тӯли 14 рӯз дар карантин боқӣ мемонанд ва баъд аз он агар ки ҳамашон солим бошанд, ба хонаҳои худашон бармегарданд. ва инчунин агар ки ман хато накунам, ба фикрам дар ҷумҳурии Тоҷикистон 600 нафар аллакай дар карантин мебошанд. 46 таджикских студентов возвращены из города Ухань Китайской Народной Республики на родину. Самолет авиакомпании «Сомонэр» сегодня в 6 часов утра приземлился в военном аэропорту Айни. Отметим, что от имени правительства Республики Таджикистан китайской стороне в городе Ухань самолетом также был доставлен гуманитарный груз, состоящий из тонны медицинских санитарно-гигиенических принадлежностей. Граждан Таджикистана, возвращенных из города Ухань, который стал эпицентром вспышки коронавируса, приняли 2 группы врачей. Прибывшие в течение 2 недель будут находиться на карантине под надзором специалистов. Они обеспечиваются бесплатным 3-разовым питанием, несколько раз в день у них будет измеряться температура и проверяться состояние их здоровья. Возвращенные граждане проведут карантинный срок в санатории Харангон Варзобского района. Напомним, что для предотвращения распространения коронавируса в Таджикистане был создан постоянно действующий республиканский штаб. В 27 пограничных контрольно-пропускных пунктах организовано круглосуточное дежурство медицинских работников и специалистов соответствующих учреждений и ведомств. Более 600 человек, прибывших из Китая в Таджикистан, помещены на карантин. Большинство из них являются студентами и предпринимателями, 47 – граждане Китая. По словам ответственных лиц Министерства здравоохранения и социальной защиты Республики Таджикистан, среди лиц, находящихся на карантине,
не зарегистрировано ни одного факта заражения коронавирусом. خب همین قدر بود ویدیوی امروزه. این رو میخواستم به سهم شما رسونم، به معلوماتتون رسونم. خب تا نوارهای آینده در پناه خدا باشید. خیر.